ассалому алайкум дӯстони азиз. Дар 2025 ҳамин 10 пунктро ҳар як муҳоҷире ки дар Русия меояд бояд аз ёд донад ва ҳатман видеоро такроран тамошо кунед, то ин ки ин пунктҳоро фаромӯш накунед. ҳоло ман барои шумо кӯтоҳ як мефаҳмонам, то ин ки вақти зиёди шуморо нагирам. Якум, ҳангоми бозпурсӣ ҳеҷ вақт ба ҳаяҷон дода нашавед ва тарси худро ошкор насозед. Дуюм, ҳангоми омадан ба сару либос, мӯи сар ва ҳатто сумкае ки дар даст мегиред ҳатман аҳамият диҳед, чун ҳангоми даромадан ин чизҳоро ба назар мегиранд. Аниқтараш ҳамаашро хуб карда биёед. Сеюм, телефони худро ҳеҷ гоҳ зуброс зада набиёед, чунки онҳо гумон мекунанд ки шумо ягон чизи секретнеро удалит кардед ва бо ин шумо ҳамчун як одами шубҳанок метобед. Барои номи худро иваз кардан мувофиқи қонун ҳамагӣ шумо як бор имконияти иваз кардан доред ва ҳангоми омадан бояд шумо исбот карда тавонед. Дар сурати исбот карда натавонистан даромадани шумо 50/50 мешавад. Ва як чизи дигарро мегӯям ки дар сурати тамом шудани сроки паспортатон шумо кӯшиш кунед ки агар дар дохили Русия бошед ҳатман ба посолство рафта паспорти худро нав кунед ва агар дар Тоҷикистон рафта нав карда биёед, ҳангоми омадан боз саволҳои зиёдатӣ ва дурудароз саволҷавоб мекунанд. Аҳамият диҳед, агар дар паспортатон печатҳои Арабистони Саудӣ, Миср ё ин ки Туркия бошад, агар рафту дар ягон проверкаи сахти муҳоҷирон ҳамон вақт аэропорт биёед, ин чизҳоро ҳам ба назар гирифта гардонданашон аз эҳтимол дур нест. ҳоло ҳам видеоҳои 18+ тамошо мекунед. боре андешидед ки ин чизҳо ҳам оқибати нохуш дорад. бо ҳамин сабабҳо қисми зиёди бачаҳоро аз сарҳад гардонда истодаанд ва оянда низ бо ҳамин проблемаҳо мегардонанд ва ҳатто дар дохили Русия бошед ҳам ин чизҳо сабаби депорт кардан шуданаш мумкин аст. баъзан ҳангоми пурсиш телефони шуморо дар дастатон медиҳанд ва хоҳиш мекунанд ки ба ягон программа дароед. дар ин ҳолат бояд телефони шумо махсусан WhatsApp аз баъзе видеоҳо, аз баъзе видеое ки падилитса кардагастед ё ин ки телеграматон дар ҳар хел каналҳо пайваст бошед ё дар ҳар хел группаҳо ё видеое ки силкаҳо ҳамхел чизҳо парофтагастед ва ё ин ки историяҳои ютубатон ҳатман бояд тоза бошад. албатта дар бораи ин ҳам мо алоҳида видео карда мемонем ки ҳатман даромада ин чизҳоро тамошо кунед. забони русиро намедонед, инро ҳам проблема карданашон мумкин аст. ҳангоми даромадан шумо ақаллан ба саволи бо кадом мақсад омадед, яъне ба кадом адрес меравед ва чӣ қадар дар ин ҷо кор мекунед ва назди кӣ меравед, ақаллан ба 3 ё 4 ҳамин саволҳо ҳатман ҷавоб дода тонед. боз яке аз программое ки телефони моро проверка мекунанд ин YouTube аст. ба фикратон чиро мебинанд? албатта историяи просмотрро. аз ҳамин сабаб тез историяи просмотри худро тоза карда истед, вале як чиро фаромӯш накунед ки вақте шумо историяро тоза мекунед боз дар алоҳида серверҳои Google ҳам сахранид шуда меистад. ҳангоми гузаштан аз сарҳад баъзан телефонҳои мо дар прослушка меғалтад ки пас аз гузаштан зуд ҳар хел гапҳо задаву то тоза кардан аз ин чизҳо даст кашед. дӯстон, ин буд 10 пункти асосие ки ҳангоми гузиштан бо шумо рӯбарӯ мешавад.